салом духтарако сазай назайн саломатиё хуба ина боз ҳам магазини акай қусим омадагем нигоҳ кунед духтарако 20 сомон 30 сомон чизе ки мебинен ами нуқтаи савдода 20 сомон 30 сомон ҳамқа хушро овардагиан буракои фасоне овардагиан ки марамат биёен магазини акай қусим бозори корвон тарафи тило бозор берун аз дарвозаҳо яй мағозаи рақами 32 ина рӯ барои шашум дарвозаи пажарка мешава биёен ҳози ворид мегардем аз дохила ма шумода нишон метам чанд новинкаҳошона чанд буракои фасоншона марамат биёен тамошо кунен харидорӣ кунен омадан наметонен нависен дастафкатон мекунанд ира бинен охиям қаинтихоб зиёдай ҳамаш арзонай бовар мекунен ана нарх духтаракои азиз нигоҳ кунен ҳами қадар либосакои фасон оварда якай қусим арзон ина ёра диден 10 сомон бовар мекунен 10 сомон чанд расветка дора ина 10 сомони ина мудошам астай 10 сомон ишам аст 10 сомон мана ина мудоям ҳаст 10 сомон ҳамагӣ ана қисми боло бошад нигоҳ кунен ҳар он футболкае ки дидестен ку нигоҳ кунен ҳам духтарона ҳам писарона 20 сомон ай бовар мекунен духтарако марҳамат ҷои якай қусим биёен бозори корвон тарафи пажар тарафи тило бозор духтаро рӯ барои шашум дарвозаи пажарка мешава 32 магазини якай қусим ҳар он футболкаи фасоне мебинен ҳамагӣ 20 сомон ай ина ин поёнбудагиҳо чанд сомон ино қахшруван ёра бинен 20 сомон ане духтарако ина барои фарзандотон ин сумкошам ҳар хела будай барои фарзандотон метонен биёен харидорӣ кунен омада наметонен ман рақамашона мемонам дар рӯи экран нависен маълумоти бештар аз хучон пайдо кунем духтарон нархи арзон кати анам хеласинои фасон омадагиай дар магазини акай қусим нигоҳ кунен бинен чӣ қадр хушрӯчаанд нархошон ҳамагӣ 10 сомоне бовар мекунен 10 сомон ина ин моделошам ҳаст ин моделошам аст кадомеша мегирем бо ина инакоша бинен чӣ қадр хушрӯчаай 10 сомон иранги ҷинсакай бое мана марамат 10 сомон иёшам бинен чӣ қадр материалш хушрӯвай 10 сомони марамат ин шортикчаҳоям ҳастай иёям 10 сомоная нархора диден шок нарх марҳамат биёен ина ласинчаҳо ина туничкаҳошона бинен бо чӣ қадр хушрӯвай марамат и туникаҳо чанда 20 сомон ва чӣ қадр хушрӯ ира бинен туника катиян ина туникая метонен комплект кунен тунико 20 сомон беҳад фасонак ана қисми болора нигоҳ кунен футболкачаҳоям ҳаста ина иёям ҳаста иёям 20 сомон ай бозори корвон даян тарафи тило бозор даян рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка магазин рақами 32 магазини акай қусим ман рақамашона мемонам барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен ино чанд сомон 20 сомон ира бинен ҳам сабука ки хушрӯи материалош вай болобудагиҳошам 20 сомон ая нархошам бовар кунен арзон ай духтаро ҳатман биёен ина шортикча буруки ҷинси тобистона чизе ки дар корай ҳатман магазини акай қусим биёен нигоҳ кунен духтарако 20 сомон бовар мекунен 20 сомон ира бинен чӣ қадр хушрӯчаян 20 сомони касседа дар корай ҳамагӣ 20 сомон бори ки ҷоян ино бори гуанҷу будян нигоҳ кунен ина каротки шортикоям астай 20 сомон марамат ҷинсакои тобистонаи сабукак бозори корвон тарафи тило бозор рӯ барои шашум дарвозаи пажарка магазин рақами 32 берун даян тамошобино берун аз дарвозаҳо ана хебруко ҳаст ҷинсакои сабуки тобистона иноям 20 сомонанд марҳамат хоҳен аз иношам гирен духтаро нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шудагиай 20 сомон ана оз дурунда духтарако нигоҳ кунен шортику лесинаву ҳамаи чи доран охи 20 сомон ҳамаи ҳамино 20 сомони ай мана бинен чӣ қадр нархҳои хуб баъд медонен духтарако ино чанд сомон иёям 20 сомон ира бинен чӣ қадр хушрӯ сабукак барои кӯдакотон метонен иҷа то подросткови размера бидай диден 20 сомон ҳамагӣ марамат омада харидорӣ кунен ина тамошобино шортику майкои фасони арзонтон ёфтум марамат касседа дар корай шортику майкои хушрӯ чанд сомон яка ҳамиё 30 сомона ина нигоҳ кунен чӣ қадр хушрӯай шортику майкара диден двойкачаҳои фасон ҳам духтарона доранд ҳам писарона доранд ҳамаи ҳами нархошон дидена чӣ қадр хушрӯчаанд нархошон ҳамагӣ 30 сомон ай марҳамат биёен магазини акай қусим бозори корвон даян тарафи
тилобозор рӯ барои шашум дарвозаи пажарка уна шашум дарвозаи пажарка аз раҳи тараф берун аз дарвозаҳо 32 магазинанд. Ина диден духтарако и футболкаҳоям 30 сомонана. Ина бинен духтари бачагӣ калон майда ҳама намудуш ҳастай 30 сомон. Ина духтарако нархҳошон да гап нест беҳад нархҳои дастрас кати борошона пешниҳод кардаган бо биёен аз берун аз наздик духтарако бинен баъд харидорӣ кунен леки боварӣ дорум маъқултон мешава барое ки ҳам хушрӯай борошон бори гуанҷӯай ҳам арзонай. рақамашона мемонам барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. ина ин шортикчиҳо чанд сомай патяшкадор 30 сомонай. ина 30 сомонӣ диден духтарако чӣ фасон 30 сомон марамат. ина футболкаҳошонам 30 сомонӣ ая футболкаҳо 30 сомон и брукчоҳоям ҳама 30 сомона. ина инҷа ҳамаш 30 сомон ҳамин дуруни магазиншон ҳамаш 30 сомон рубашка шортик брук чизе ки дар коритонай ина 30 сомон. ина духтарако бермудаи фасон аями 5 сола сар карда то синфҳои 7 будай ваёшон материалошон халадокай 100 букаки тобистона иқа хушрӯяи материали барои фарзандотон ина барои писаракотон биёен харидорӣ кунен ҳам арзонай ҳам хушрӯай 30 сомон кадомеша мегирен. ина размеро ҳастай 30 сомон дар магазини Акай Қосим. иҷада футболкая меёбен бермудая меёбен хулас ҳамаи чӣ дора инами дохили магазиншон да чизе ки дидестен ку ҳамагӣ 30 сомонай. неке меваёшта гап нест духтарако марамат барои фарзандотон барои писаракотон барои ина берунбироишон гирен роҳатай бовар кунен ҳам сабукакай ҳам арзони хушрӯвай. ина баъд иҷада бо ҷинсакоям бидай ё чанд план 30 сомон. ина ёям 30 сомон. ина марамат ҷинсам дар кортон боша дар иҷа ҷинсам ҳастай дидена ҳамиқа хушрӯай духтарако инами бруко саб букакан. ина ҷинсои клёши тобистона мепирсиден марҳамат аз размерои майда сар карда то размери калонша бидай медонен чанд сум 30 сомон ҳамагӣ дар магазини Акай Қосим. ина мучам бинен чихи хушрӯае мана 30 сомон касседа дар корай духтарако ҳатман биёен магазини Акай Қосим анами хел бруку футболкаву чизе ки мебинен ку арзон кардаган ҳами магазин ҳамаш 30 сомониай. и футболкаошона бо намеген чихи хушрӯай духтаронаш ҳастай писаронаш ҳастай ҳамаи моделҳо ҳастай духтарако ҳамагӣ 30 сомонай бовар мекунен. мана қисма биненда чихи хушрӯ туникаям доранд размерои калон размерои майда кадомеша мегирен хулас 30 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор рӯ ба рӯи шашум дарвозаи пажарка 32 магазини Акай Қосим. ина двойкаошондам гап нест беҳад фасонай ёям 30 сомониам. инчунин тамошобинони азиз Акай Қосим як нуқтаи савдои дигаам доранд. ин магазини дуюмшонай ина нигоҳ кунед рӯ ба рӯи шашум дарвоза мешавад рӯ ба рӯи шашум дарвоза манаи охирон магазин ҳозир дохил мегардем инҷа фақат распродажаян борои хушрӯ аз 10 сомон сар мешавад бовар мекунен. инам қисми поён ҳар он чизе мебинен 10 сомонай. ина туника доранд футболка доранд нархошон 20 сомон 30 сомон 10 сомон инам хелай нархошон бовар кунен дастрасай марамад ина касседа дар корай ҳатман биёен аз наздик бо бинен хитон баъд харидорӣ кунен омада наметонен. ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. ана духтарако распродажа ина бисёриҳо распродажа интизор буданд марҳамат биёен ямёра дестен ҳамаш 10 сомониай бовар мекунен. иҷа дига моделошам аст 10 сомон ҳар он чизе ки ами заминда мебинен 10 сомон шидагиай. ма рақамашонам мемонам касе ки имконияти омада надора марҳамат муроҷиат кунен доставка низ доранд. ина иҷа и ҷинсоям 10 сомон ёшам 10 сомон ая 10 сомон вайра бинен духтаро чихо хушрӯчаян 10 сомон мана инакоян 10 сомон. хулоса интихоб хеле зиёдай вақт дошта бошед духтаро ба ҳазур биёен тамошо кунен аз ҳамин малютка сар карда то размерои калона доранд. бозори Корвон тарафи Тилобозор поёни дарвозаҳодан духтаро рӯ ба рӯи шашум дарвоза дидена охирон магазин мешава марҳамат магазини Акай Қосима дуюм магазиншонай. мана иҷада бирмуд доранд ҳама чи ҳастай бовар мекунен
نه دخترکو باری ارزان میپرسن مرحمت باری ارزان بروکوی سابوکا که تابستونه 20 سومون همگی باور میکنن ایجا بینن هم خیلی خوب زیاده همه همینا 20 سومونی ای مرحمت دخترکو کسی در کره مرا قمشونم میمونم کتی خچونم صحبت چوین دیدن ای از میروی مایده سر کرده تو از میروی سفید سر دوره نه من مرحمت ایرا بینن چه خوش رو چه من از میری مایده شم هست ای از میروی کالون شم هست خلاص کدام شکی میبینن که 20 سومون аямаги ҷинсакҳои сабука ки тобистон на халадокшам ҳастай дидена бозори корвон тарафи тиллобозор рӯ барои шашум дарвоза мешава ина нигоҳ кунед духтарако хушро нишонитим берунаи дарвозаояй рӯ барои шашум дарвозаи пажаркаяй рост биёен инами охирон магазин мешава ин магазини дуюм якай хосимай ина футболкаям меёбен ҳамаи чӣ дорам бовар мекунен футболкаоша бинен чӣ хушрӯ футболкаотон 30 сомонӣ ай ина футболкаошон 30 сомонӣ ай марҳамат футболкаои фасон доранд то размерои подростковирам доштияни диден мана биёен